Алло. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Қурбон Маҳмадов, шумо хуб? Раҳмат, шумо хуб? Саломат бошед. Қурбон Маҳмадов, сабт мебуроем. Омода ҳастен шумо? Бале, омода ҳастам. Тайёр шавед, ман мебурам озин. Фаҳмид. Саломат бошед. Дӯстони азиз, айни замон мо бо ана ҳамин нақлиёти Сомон таксӣ ба шаҳри Ваҳдат, ба деҳаи Меҳрободи ҷамоати деҳоти Бозорбой Бурунов раҳсипор мешавем. Сомон таксӣ барои шаҳри маҳбуб. Ассалому алайкум, ҳаводорони иззатманд, тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи Баҳористон. Тамошобинони азиз, ин барномаи махсуси идонаи солинавии мо аст, ки аз шабакаи Баҳористон манзуратон мегардад. Ва бинандагони азиз, ёдрас мешавем, ки мо айни замон дар деҳаи Меҳроботи ҷамоати деҳоти Бозорбой Бурунови шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи шуморо бо омадомади соли нави мелодии 2023 табрику муборакбод намуда, ба хонадонатон саодатмандӣ, хушбахтӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро орзумандем. Бо шабакаи мо бимонед, барномаи мо идома дорад. Рафтем. Мо махсусан хоб наврасонеро интихоб намудем, ки воқеан онҳо сайругашт дар Душанбе борам сафар накарданд ва агарам сафар карданд чанд сол қаблтар. Ва бинандагони азиз, яке аз мақсадҳои асосии мо ҳамин аст, ки мо кӯдаконро ба сайру сайёҳат, барои тамошо, барои истироҳат ба шаҳри Душанбе бубарем ва ҳамин гуна як барномаи ҷолибу диданиро омода намоем ва тариқи шабакаи Баҳористон барои шумо пешниҳод намоем. Айни замон мо ба назди кӯдакон меравем ва мебинем, ки онҳо моро мунтазир ҳастанд. Салом алейкум, иштирокчиёни барномаи мо шумо ҳастед. Салом алейкум. Ана ҳамин дӯстрӯякони нозанин, ана ҳамин наврасонро имрӯз мо ба сайру сайёҳат ба Душанбе мебарем ва ҳамроҳашон хоб ба боғ, ба маконҳои истироҳатӣ, ба марказҳои дилхушӣ меравем ва ҳамроҳи шумо мо низ истироҳат мекунем. Шумо розӣ ҳастед? Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Шеър медонед? Афсона медонед? Соли нави ҳамаатон муборак бошад. Саломат бошед. Ва бинандагони азиз, суҳбати бештар дар дохили ҳамин нақлиёт сурат мегирад ва марамат шуморо даъват мекунем. Марамат, ин нақлиёт барои шумо омода аст. Менишинем, сафар мекунем. Дӯстони азиз, ин лаҳза мо аз деҳаи Меҳробод раҳсипор шудем сӯи шаҳри Душанбе ва иштирокчиёни барнома низ бо мо ҳастанд ва хостем яъне роҳбароҳ бо онҳо як суҳбати ҷолибӣ дошта бошем. Салом алейкум. Ассалом. Номи шумо чи аст? Номи ман Фараҳноз. Фараҳноз, офарин. Шумо мактаб мехонед? Бале. Синфи чанд? Синфи дуи Б. Синфи дуи Б, беҳтарин. Кадом дарс ба шумо писанд аст? Дарси забон ва суруд. Дарси забон ва суруд, а? Бӯи гулу нон, Бӯи ширу ҷон, бӯи коҳу дон дорад ин дастон. Шумо телевизиони Баҳористон тамошо мекунед? Бале. Кадом барномаҳоша тамошо мекунед? Се духтаракон ёбем бо ҳам ифтихор. Саломат бошед. Шумо ягон бор Душанбе барои тамошо рафта будед? Не. Ягон бор нарафтед? Не, нарафтам. Хуб, мехоҳед ки шумо Душанбе равед тамошо кунед? Бале. Чиро аз Душанбе мехоҳед бубинед? Боғи шаҳри Душанбе ва ҷои бозиашро. Бозӣ мекунед баъд? Бале. Салом алейкум. Салом. Номи шумо чи аст? Яқубҷон. Яқубҷон, шумо синфи чанд мехонед? Сеи Б. Шумо синфи сеи Б, а? Шеър медонед? Бале. Дар бораи чӣ? Забон. Дар бораи забон якта шеър бигӯед. Дури гарони, ширинбаёни, хуштарзи ҷони, забони тоҷик. Чу лафзи ҷомӣ, шеъри низомӣ, ҳасти гиромӣ, забони тоҷик. Суруд ҳам хонда метавонед? Хонда наметавонам, вале гӯш карданашро дӯст медорам. Офарин барои шумо. Беҳтарин. Кадом фанро дӯст медоред? Забон. Забонро дӯст медоред, а? Бале. Барои ҳамин пештар дар бораи забон шумо барои мо шеър гуфтед. Саломат бошед. Дӯстони азиз, айни замон як суҳбати бисёр ҷолиб доштем бо ду нафар аз иштирокчиёни барномаамон ва сафари мо идома дорад ба сӯи шаҳри Душанбе ва ёдрас мешавем. Ҳоло ҳам мо дар яъне шоҳроҳи шаҳри Ваҳдат ҳастем ва бо мо бошед. Идомаи барнома низ ҷолиб аст. Тамошобинони азиз, айни замон мо дар шаҳри Душанбе қарор дорем, дар назди хоб маркази дилхушии Мадагаскар ва айни замон бо ана ҳамин дӯстроякон мо меравем ба маркази дилхушии Мадагаскар ва якам бозӣ мекунанд, шодӣ мекунанд, хурсандӣ мекунанд ва аз он ҷо боз ба дигар минтақаҳои сайру сайёҳат ва тамошобоби шаҳри Душанбе раҳсипор мешавем. Дуруст аст? Бале. Шумо розӣ ҳастед? Бале. Офарин. Ягон шеър медонед? Бале. Дар бораи чӣ? Дар бораи ватан. Биёед пеш аз маркази дилхушӣ рафтан дар бораи ватан якта шеър бигӯед, баъд меравем. Канӣ? Агар касам каси туям, агар хасам хаси туям, замини модарии ман ватан, ватан, ватан. Вуҷуди дӯст аз ду тан, тани замину ҷисму ман, ману туем ҳамбадан, ватан, ватан, ватан. Офарин. Меравем. Рафтем. Тамошобинони азиз, маркази дилхушии кӯдаконаи Мадагаскар дар ошонаи сеюм аст ва ин лаҳза мо ҳамроҳи ҳамин дӯстроякон омадем ва марҳамат вориди ин маркази дилхушӣ мешавем. Воқеан ҳам тамошобинони азиз, дунёи кӯдакон дигар аст ва вақте ки бозии кӯдаконро мебинӣ, хушҳолии онҳоро мебинӣ, воқеан ҳам ба дунёи рангини кӯдакон ворид мешавӣ ва барномаи мо ҳоло идома дорад ва мо кӯшиш мекунем ин дӯстрояконро, ин иштирокчиёни барномаи имрӯзаро Боз ба минтақаҳои ҷолибу дидании дигар, ки воқеан ҳам шаҳри Душанберо зеб медиҳанд, бубарем ва онҳо низ аз зебогиҳои шаҳри Душанбе лаззат бубаранд. Фақат бо шабакаи Баҳористон бимонед. Барномаи идонаи соли навии мо бо ҳамин ду сурякони деҳаи Меҳроботи ҷамоати Бозор Бурунови шаҳри Ваҳдат идома дорад. Тамошобинони азиз, айни замон мо мебинем, ки саргарми ҳар гуна бозиҳо ҳастанд ин дӯстроякон. Биёед ҳамроҳашон кани суҳбат кунем, чӣ таассурот бардоштан аз чанд дақиқаи бозиву дилхушӣ. Хоб, салому алайкум. Муҳсин роҳбалад ҳастанд, кӯдаконро назорат мекунанд. Кор бо кӯдак душвор нест, Муҳсин? Не, душвор нест. Салом, барои шумо кор бо кӯдак чӣ лаззат мебахшад? Хурсандӣ мебахшад. Вақте ки меоянд ба ҳамин маркази дилхушии шумо, яъне хушҳол мешаванд, болидарӯ мешаванд? Бале. Чӣ хел пай мебаред? Хурсандӣ ҳам ҳамин кӯдакҳо мо мебинем, мо ҳам хурсандӣ мешавем. Хоб, салому алайкум. Муҳаммадҷон, шумо чӣ сохта истодаед? Хона. Хона? Ин хонаро барои худатон сохта истодаед? Бале. Не, дар оянда мехоҳед, ки соҳиби ҳамин гуна хона шавед? Бале. Беҳтарин. Оли тамом нашудааст? Не. Ман кӯмак кунам ба шумо? Бале. Мабодо хонаатон агар масалан шаклаш тағйир ёбад, ҳеҷ гап намешавад? Да. Не. Шумо чӣ сохта истодаед? Роҳ. Роҳ, ҳа? Аз ҳамин бозӣ чӣ ба шумо писанд омад? Аз ҳамин маркази дилхушӣ чӣ писанд омад? Бозиҳои варзишӣ сохтани роҳ ба ман писанд омад. Офарин барои шумо. Пианино навохтед? Не. Кай менавозед? Оли вай бача бихеза. Саломат бошед. Бачаҳо, шумо расмкаш истодаед. Расмкаширо дӯст медоред. Ки аз санъати тасвири баҳои 5 мегирад? Кани даст бардорад. Офарин. Марҳамат, идома медиҳем, бинандагони азиз. Ана ҳамин гуна варақаҳое, ки дар дасти ман мебинед ва аксҳои нопурраро иштирокчиёни барнома бояд ранг бикунанд. Ва ба шумо 3 дақиқа вақт ва мебинем, ки яъне тасвири кадоме аз шумо зеботар мешавад, яъне кадоме шумо зеботар ранг мекунед. Марҳамат. Хоб, дӯстони азиз, қисмати ҷудогардидаи яъне иштирокчиён махсус дар ҳамин маркази дилхушӣ аллакай ба анҷом расид. Хоб, иштирокчиён, як дақиқа хоҳиш мекунам, марҳамат, расмҳои худро ба ман диҳед. Аз шумо номатон чӣ буд? Ёқубҷон. Ёқубҷон, мо расмҳоро албатта ба шумо нишон медиҳем ва худатон хулоса мекунед, ки кадоме аз ин иштирокчиён яъне беҳтар тавонистанд расмҳоро тасвир кунанд. Ин расми Ёқубҷон аст. Хоб, расми дигар. Хоб, биёед расми шуморо мегирем. Номатон чи аст? Фараҳноз. Ин расми Фараҳноз аст. Расми Фараҳноз. Хоб, ва расми дигарро назар мекунем. Биёед расматонро ман гирем. Номатон чи аст? Мавлуда. Ва ин расми Мавлуда. Расми тасвир намудаи Мавлуда. Хоб, ҳар сеи аксҳоро мо барои шумо нишон додем, дӯстони азиз. Марҳамат, худатон баҳогузорӣ мекунед ба Ёқуб, ба Фараҳноз ва ба Мавлуда. Хуб, бинандагони азиз, қисмати ҷудогардида дар ҳамин маркази дилхушии Мадагаскар ба анҷом расид ва мо бо иштирокчиёни барномаи имрӯза сафарамонро идома медиҳем ва намегӯем ки ба куҷо меравем, фақат мегӯем ки бо шабакаи Баҳористон бимонед. Барномаи идонаи соли нави мо идома дорад. Рафтем. Пурсон мешавем ки чӣ гуна истироҳат доштан дар маркази дилхуши Мадагаскар. Бозӣ чӣ хел буд? Хеле хуб буд. Маъқул шуд? Бале. Чӣ маъқул шуд? Маро дастмонабозӣ, расмкашӣ хеле маъқул шуд. Писанд омада барои шумо? Оҳиста оҳиста меравем. Хоб, акнун маротибаи дигар ба маркази дилхушии Мадагаскар шумо меоед? Бале. Ҳамроҳи кӣ меоед ин дафъа? Ҳамроҳи модарам. Тамошобинони азиз, ин лаҳза мо қарор дорем дар назди маркази дилхушии Флекс ва фикр мекунам ки албатта ин дӯстрӯякон иштирокчиёни барномаи мо омода ҳастанд бозам барои истироҳату фароғат, барои бозӣ. Ҳа? Бале. Тайёр ҳастед шумо? Бале. Бозӣ мекунед? Бале. Хаста нашудед? Не. Хоб, беҳтарин. Биёед пеш аз он ки ба ҳамин марказ ворид мешавем, ки як шеър мегӯяд барои мо. Дар зиндагонӣ раҳбарам, дар ташнагиҳо кавсарам, боли ҳумо андар сарам, панду дуои модарам, равшантар аз офтоб, тобанда аз моҳу шиҳо, арзандатар аз сад китоб, панду дуои модарам. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Ва ин лаҳза, бинандагони гиромӣ, баъд аз шунидани ҳамин шеъри бисёр зебо мо вориди маркази дилхушии Флекс мешавем. Бо мо буданро фаромӯш накунед. Тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки дар маркази дилхушии Флекс тамоми шароитҳо барои хоб кӯдакон наврасон фароҳам оварда шудааст, то ин ки онҳо ба ҳар гуна бозиҳо машғул шаванд. Ва фикр мекунам ки албатта ҳар як нафари мо мехоҳем ки давраи кӯдакии фарзандонамон чунин бо ҷӯшу хуруш сурат бигирад ва итминони комил дорам ки албатта хуб иштирокчиёни мо аз ин бозиҳои воқеан ҳам ҷолибу шавқоваре ки худ машғул шуда истоданд, яъне дилхуш хоҳанд буд. Шодии кӯдакон албатта шодии падару модар аст, шодии кӯдакон шодии ҷомеа аст, шодии Тоҷикистон аст, шодии мо аст. Бо мо буданро фаромӯш накунед. Хуб, бинандагони азиз, айни замон мо аз маркази дилхушии Флекс низ баромадем ва фикр мекунам, ки албатта шодии ин дӯстрояконро ҳаду канор надорад ва албатта боз раҳсипор мешавем сӯи дигар минтақаҳои албатта тамошобоби шаҳри Душанбе. Аниқтараш, бинандагони азиз, айни замон мо ин дӯстрояконро ба муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон барои шиносоӣ мебарем. Хуб, ки телевизиони Баҳористонро яъне аз наздик дидааст? Шумо телевизиони Баҳористон омадед ягон бор? На. Шумо чӣ? Не. Шумо чӣ? Да. Не. Наомадед, а? Ки ягон чистон медонад? Медонед ҳама чистон? Кани шумо бигӯед? Даврозаи Шерозӣ ва нағмаю ман бозӣ. Офарин. Ҷавобаш чи аст? Ҷавобаш доира. Доира, саломат бошед. Розӣ ҳастед, ки ба телевизиони Баҳористон биравем? Офарин. Меравем. Хуб, бачаҳо, инҷо телевизиони Баҳористон аст. Хуб, офарин. Ҳоло мо яъне ба сайёҳати телевизиони Баҳористон меравем, яъне шуморо аз студияҳое, ки барномаҳои телевизиони Баҳористон сабт мегарданд, шуморо шинос мекунем. Шумо розӣ ҳастед? Саломат бошед. Бинандагони азиз, айни замон мо дар назди муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон қарор дорем ва айни замон бо ана ҳамин дӯстураконе, ки дар назди мо аст, бо иштирокчиёни барнома мо сайри телевизиони Баҳористон мекунем. Фикр мекунам, ки албатта ба иштирокчиён низ дидани телевизиони Баҳористон ҷолиб аст ва шинос шудан бо студияҳое, ки кадом барномаҳо дар онҳо сабт мегардад. Хуб, марҳамат. Марҳамат ба шумо, медароем. Марҳамат. Ин яке аз студияҳои телевизиони Баҳористон. Марҳамат, пештар меоем. Хуб, бачаҳои азиз, ин гӯшае, ки шумо дидед, дар ин гӯша кадом намоиш сабт мешавад? Не, намоиши Се духтаракон. Дар ана ҳамин ҷо дугонаҳо ҷамъ меоянд, се духтаре, ки бисёр лаёқатманд, афсонадон ва афсонаҳои худро ба ҳамсолонашон тариқи шабакаи Баҳористон нақл мекунанд ва шумо тамошо мекунед, мебинед, ҳаловат мебаред. Дуруст аст? Офарин. Хуб, анакнун ба ин нигоҳ мекунем, ба ин гӯшаи дигар назар мекунем. Дар ин ҷо кадом барнома сабт мешавад? Яъне барномаи таҷриба. Кӣ мехоҳад баранда шавад? Шумо. Кани биёед, кани як лаҳза худатонро ба ҷои анамон барандаҳои Се духтаракон тасаввур кунед. Кани. Ассалом, бинандагони азиз, ман ба шумо як афсонаи бузак ва рӯбоҳ нақл мекунам. Саломат бошед. Яъне камтараки дигар меомӯзем. Хуб, ба шумо аллакай барандаи тайёр мешавед ва метавонед дар ин ҷо хуб омада афсонаҳои худро ба ҳамсолонатон тариқи шабакаи Баҳористон нақл бикунед. Офарин. Яъне ин ҷо гӯшаи сабти намоиши Се духтаракон, ин ҷо гӯшаи сабти барномаи таҷриба. Офарин. Акнун меравем поинтар, поинтар меравем. Иштирокчиёни азиз, ана ин гӯшае, ки шумо мебинед, дар ин ҷо кадом барнома сабт мешавад? Ҳафт ранг. Яъне дар ин барнома чӣ кор мекунанд? Расм мекашанд. Дуруст аст. Ана ин гӯшае, ки шумо мебинед, иштирокчиёни муҳтарам, дар ин ҷо барномаи Ғунча сабт мешавад. Кӣ барномаи Ғунчаро тамошо мекунад? Шумо тамошо кардед? Ман инро тамошо кардаам. Чӣ хел барнома аст ин? Чӣ кор мекунанд дар ин барнома? Дар ин ҷо ягон манзараҳои зеборо дар коғаз месозанд. Бо коғаз месозанд, а? Офарин, саломат бошед. Яъне аз ин маълум мешавад, ки ин ҷо гӯшаи сабти барномаи Ғунча аст. Ғунча аст. Офарин, саломат бошед. Хуб, тамошобинони азиз, ин як студияи телевизиони Баҳористон буд, ки ба чор гӯша ҷудо мешавад ва албатта фикр мекунам шумо низ шояд ин маълумоти нав буд барои шумо. Дӯстони азиз, мо акнун ба студияи дигар меравем, ки дар он ҷо низ чандин аз намоишҳо сабт мешаванд ва ҳамин гуна баъдан ба идораи дубляж раҳсипор мешавем ва мебинем, ки дар он ҷо чӣ гуна филмҳои тасвириро бо забони тоҷикӣ бармегардонанд. Яъне шумо тамошо мекунед филмҳои тасвирӣ бо забони тоҷикӣ? Кадом филмҳои тасвириро тамошо кардед? Симбо, Фердинанд, Занбурча Майя. Саломат бошед. Хуб, меравем, рафтем. Иштирокчиёни муҳтарам, ин студияи навбатии телевизиони Баҳористон аст ва як лаҳза хуб рӯ ба рӯи ман меистем. Офарин. Ки барномаи Доноякро тамошо кардааст? Барномаи Донояк чӣ гуна барнома аст? Ин барномаи кӯдакона аст. Дар ин ҷо савол ҷавоб мекунанд. Офарин. Хуб, барнома барои шумо писанд аст? Бале. Яъне ба фикри шумо барномаи хуб аст, а? Бале, барномаи хуб аст. Саломат бошед. Хуб, ана ҳамин гӯшае ҳаст дар ин студия, ки барномаи Донояк сабт мешавад ва итминон дорам, ки албатта шумо тамошо кардед, медонед. Боз ягон маълумоти дигар доред? Бале. Ман тамошо мекардам, ки дар он ҷо як духтар шишта, дар ин ҷо кӯдакон шиштагӣ буданд. Духтарак савол ҷавоб мепурсид ва кӯдакон саволи онҳоро ҷавоб медоданд. Саломат бошед, беҳтарин. Яъне саволу ҷавоби онҳо барои шумо писанд меомад? Бале, хеле. Офарин барои шумо, офарин. Хуб, иштирокчиёни азиз, дар ана ин гӯшае, ки рӯ ба рӯи мо аст, дар ин ҷо барномаи мо ва ҷонварон сабт мешавад ва фикр мекунам, ки ин барномаро шумо тамошо мекунед. Дар бораи олами ҳайвонот аст, дар бораи ҷонварон аст ва дӯст медоред ин барномаро, дӯст медоред? Офарин барои шумо. Ҳам барои истироҳат, ҳам барои фароғат як бозӣ мекунем. Хуб, шумо ба ҳайси баранда суол медиҳед ба ана ҳамин иштирокчиён ва ин иштирокчиён посух мегӯянд. Ҷавоби ҳар нафаре аз ин иштирокчиён дуруст бошад ва мо албатта дар охири барнома тӯҳфа дорем, ки барои шумо пешниҳод мекунем. Хуб, ягон муаммо аст, чистон аст, суол аст, пешниҳод кунед, кани мебинем, ки ки ҷавоб медиҳад. Марҳамат. Муздаи сурх дар пояш, хушгилу об ҷояш, аз об мебарояд бо ноз, бо адояш. Ин чистон буд? Кӣ медонад ҷавоби ин чистонро, кани даст бардорад? Яъне шумо медонед инро? Чи аст ҷавобаш? Ҷавоби чистон мурғобӣ. Мурғобӣ. Хуб, акнун аз барандаи барнома пурсон мешавем, ки ҷавоб дуруст аст ё не. Хуб, дуруст аст? Бале, дуруст аст. Офарин. Ягон саволи дигар пешниҳод кунед. На даст дораду на по, бо сараш меравад роҳ, умри дарози худро дар роҳ мекунад кӯтоҳ. Хуб, чистон. Бо кӣ медонад, кани даст бардорад? Фараҳноз даст бардоштанд. Кани Фараҳноз, пурсон мешавем кани аз шумо. Чӣ аст ҷавобаш? Ҷавоби чистон қалам. Ҷавоби чистон қалам аст, а? Бале. Анакнун бубинед, ки баранда барои шумо савол пешниҳод кард. Шумо низ барои баранда ягон савол пешниҳод кунед. Чистон медонед? Кани? Риш дораду одам нест, шох дораду гов нест. Риш дораду одам нест, шох дораду гов нест. Кани муҳтарам баранда, шумо ба суол додед ба иштирокчиён, ҷавобаш чи аст? Ҷугорӣ. Намегӯяд Фараҳноз, намегӯяд. Хуб, алакнун мо ба назди Фараҳноз меравем ва ҷавобро аз худи ӯ пурсон мешавем. Хуб, Фараҳноз, чи аст ҷавобаш? Буз. Буз аст. Як қарсак мезанем, як қарсак барои худатон. Офарин, саломат бошед. Хуб, акнун иштирокчиён, бо шумо як камтар бозӣ ҳам кардем. Хушҳол шудед? Дар ин ҷо кадом барнома сабт мешудааст? Барномаи Донояк. Донояк, офарин. Хуб, меравем ба студияи дигар. Рафтем. Дӯстони азиз, айни замон мо раҳсипор ҳастем сӯи идораи дубляжи телевизиони Баҳористон, ки филмҳои тасвирӣ дар он ҷо бо забони тоҷикӣ баргардонида мешаванд. Иштирокчиёни азиз, шумо тамошо кардед ва дидед, ки чӣ гуна тарҷумаи як филми тасвирӣ ё ин ки як филми ҳунарӣ заҳмати зиёдро талаб мекунад. Фаҳмидед? Саломат бошед. Кӣ мехоҳад, ки мисли ҳамин қаҳрамонҳои мо, он ки дар филмҳо овоз медиҳад, овоз диҳад? Кӣ мехоҳад овоз диҳад? Шумо, яъне. Хоб, агар хоҳед, ки овоз диҳед ба ҳамин филми ҳунарии мо, марҳамат, ворид мешавем ба утоқи сабти овоз. Бале. Падар, падар, арчи як сатил лабрабуро хӯрд. Ба ӯ ёрӣ расон. Бинандагони азиз, инҷо саёҳати мо дар телевизиони Баҳористон ба анҷом расид ва тавонистанд дусуроякон, иштирокчиёни барномаи мо, яъне бо телевизиони Баҳористон аз наздик шинос шаванд. Чӣ ба шумо писанд омад аз телевизиони Баҳористон? Студияҳо, филмҳои тасвирӣ ба ман хеле хуш, хеле писанд омад. Саломат бошем. Ба шумо чӣ? Ба ман ҳам хеле писанд омад. Яъне телевизиони Баҳористонро аз наздик дидед ва шинос шудед, а? Офарин, саломат бошед. Ва ин лаҳза, бинандагони азиз, мо роҳ пеш мегирем сӯи майдони Истиқлол. Бо мо бошед, саёҳати мо дар майдони Истиқлол идома хоҳад кард. Ширкати Сомон Таксӣ хизматрасонии худро барои тамоми шаҳрвандон дар сатҳи олӣ бароҳ омадааст ва шумо метавонед аз нақлиётҳои ин ширкат истифода кунед. Сомон Таксӣ барои шаҳри маҳбуб. Аз наворбардору хоҳиш мекунем, ки ба нақлиёт савор шавад. Тамошобинони азиз, айни замон мо дар назди майдони Истиқлол қарор дорем ва ҳамроҳи ан ҳамин иштирокчиёни барнома сайри майдони Истиқлол мекунем. Дуруст аст? Шумо розӣ ҳастед? Бале. Ин боғро ягон нафари шумо аз наздик дид боре, не? Не. Ягон нафар надидааст. Як ҷоя мебинем. Тамошобинони азиз, иштирокчиёни гиромӣ, як чиз дигарро бояд ёдрас бишавем, ки санги асос барои бунёди майдони Истиқлол 20 июли соли 2020 аз тарафи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне гузошта шуд. Ва медонед, ки ин майдони Истиқлол кай ба истифода дода шуд барои тамошо? Намедонед, а? 8 сентябри соли ҷорӣ, яъне соли 2022 ба истифода дода шуд ва ҳамарӯза аз ана ҳамин майдони Истиқлол ҳазорон шаҳрвандони дохил ва хориҷи кишвар, сайёҳон меоянд, дидан мекунанд, ҳаловат мебаранд ва воқеан ҳам дар фазои тинҷу ободи Тоҷикистони азизамон, яъне як хотироти нек бо худ доранд ва инро албатта фикр мекунам, шумо тариқи телевизион ҳамарӯза мебинед, а? Офарин барои шумо. Хоб, сайру гаштро идома медиҳем. Хоб, тамошобинони азиз, иштирокчиёни мо майдони Истиқлолро тамошо кардан, а? Ва ба шумо писанд омад? Бале. Чиаш писанд омад? Тоҷаш писанд омад, гулҳои рангоранг писанд омад ба ман. Бале, беҳтарин. Боз ба ки чӣ писанд омад? Тоҷи калону зебояш ва гулҳои рангорангу дарахтҳои сабзу пурранг. Али, саломат бошед. Хуб, ба шумо чӣ? Кабутарон ба ман писанд омад. Саломат бошед. Яъне ҳамин кабутарона. Офарин. Тамошобинони азиз, баъд аз сайру сайёҳати тӯлонӣ, шурӯъ аз деҳаи Меҳрободи ҷамоати Бозорбои Бурунови шаҳри Ваҳдат то майдони Истиқлоли шаҳри Душанбе, бисёр барои мо, барои иштирокчиён ва фикр мекунам барои шумо, тамошобинони азиз, пурфараҳу шодӣ буд. Хуб, ин лаҳза мехоҳем андешаи ана ҳамин иштирокчиёнро бишунавем, таассуроташонро бишунавем, ки аз сайру гашти мо, аз барномаи идонаи мо чӣ ба худ тавонистанд бардошт кунанд. Мавлуда, дар умум ба шумо чӣ писанд омад? Ба ман ҷои се духтаракон ва таҷрибаву ҳафтранг хеле писанд омад. Дар майдони Истиқлолия гулҳои рангранг, арча ва дарахтони зебо ба ман писанд омад. Офарин. Шумо худатон бо ҳамроҳи падару модар меоед? Бале. Кай меоед? Ман баъд аз соли нав ба ин ҷо бо падару модарам, омӯзгорам ба ин ҷо меоем. Барои тамошо? Барои тамошо. Саломат бошед. Хуб, аз дигар иштирокчиён пурсон мешавем. Хуб, ба шумо чӣ писанд омад? Бозӣ кардем, гулҳои хушрӯ, рангорангро дидем. Майдони Истиқлол бори аввал омадам, хеле зебост. Ман бо падару модарам боз ҳам инҷо меоям. Баъд аз соли нав боз меоед? Бале. Саломат бошед. Хуб, ба шумо чӣ писанд омад? Ба ман гулҳои зебоу арчаи пур аз бозичаҳо, дарахтҳои сабзу гули хушбӯй ба ман писанд омад. Ба ман шаҳри Душанбе хеле маъқул шуду хеле ҷои тамошобоб будааст. Ғайр аз ин, мо ба Мадагаскар рафтем, дар он ҷо ҳар гуна бозӣ кардем, расм кашидем, пианина навохтему ва рақамҳоро ҷобаҷо намудем. Ин барои ман хеле хурсандиовар буд. Ман хона меравам, инро ба падару модарам нақл мекунам. Шумо чӣ бардошт кардед? Ман мехоҳам ин ҳамаро бо як шеър бигӯям. Офарин. Яъне шумо тамоми зебогиҳо, он чизе ки дидед, мехоҳед бо шеър барои мо бигӯед, а? Кани? Васфи ту, ватан модар, аз шавқа махонем, аз дидаву дил беҳтар имрӯз туро донем. Зебо ватани мои, гулбоғу дилорои, пурзуру тавонои, машҳур ба дунёи. Ҳар зарраи умратро чун дида нигоҳбине, тайёр ба ҳисбат мо доимо зи дилу ҷоне. Зебо ватани мои, гулбоғу дилорои, пурзуру тавонои, машҳур ба дунёи. Бинандагони азиз, ҳар кадом аз иштирокчиёни мо шеър омода карданд ва ин лаҳза мехоҳанд шеърҳои худро барои мо пешниҳод бикунанд. Ҳа, кани, маромад. Ватан сар мешавад аз гаҳвора, зи ширу поку аз пистони модар. Ватан сар мешавад аз он тавора, ки онро сохтааст дастони модар. Ватан беҳбудиву беҳрӯзии мост, ватан хушномиву фирӯзии мост, ватан дилҷамъиву озодии мост, ватан хушномиву ободии мост. Хуб, шумо? Эй пешвои миллат, эй қаҳрамони миллат, сулҳу сафо овардӣ ту аз барои миллат. Дӯстат дорем туро мо, эй меҳрубони миллат. Офарин, саломат бошед. Хуб, марҳамат, шумо шеъратонро пешниҳод кунед. Бӯи гулу нон, бӯи коҳудон, бӯи ширу ҷон доранд ин дастон. Шахшолу маҳин, чолоку матин, монанди замин неъматофарин. Диҳанд ёрӣ дар пахтакорӣ, дар чорводорӣ, дар боғдорӣ. Набошад онҳо агар мо дар дунё, будем мо гӯё бедасту бепо. Офарин, саломат бошед. Хуб, марҳамат, шеъри шуморо мешунавем. Аҷаб бой асту зебо кӯҳсорат, Пур аз дуру кӯҳсори обшорат, шави сарсабзи хуррам дар баҳорон, мисоли боғу бӯстон баъди борон. Ба тобистон чӣ ширин меваҳоят, ки ҷон роҳат кунад аз лаззати он. Ба зинати рамоҳат ҳам баҳор аст, баҳори бехазонам Тоҷикистон. Ту озод ҳастиву ман зинда бо ту, азизи мисли ҷонам Тоҷикистон. Саломат бошед. Ин буд он ҳама меҳру самимияти ин дӯстрӯякон нисбат ба ватан, модар, нисбат ба ин сарзамин, ва фикр мекунам, ки ин барномаи идонаи соли навии мо барои шумо ҷолибу хотирмон буд. Тамошобинони азиз, мо дар даст барои ин дӯстрӯякон тӯҳфа дорем ва ин тӯҳфаҳо аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии байналмилалии Истиқбол омода шудааст ва дар дохили ана ҳамин халтачаҳо албатта китобҳои кӯдакона аст, якчанд китобҳои кӯдакона аст, ки метавонанд ин кӯдакон хонанд, бозам зеҳни худро буротар сайқал диҳанд, ҳар гуна афсонаҳоро мутолиа намоянд, хоб шеърҳоро аз бар намоянд. Ва ман бовар дорам, ки дар рӯзҳои баъдӣ албатта яке аз иштирокчиёни фаъоли барномаҳои шабакаи Баҳористон хоҳанд буд. Тӯҳфаҳоро як як тақсим мекунем. Марҳамат аз шумо. Ин иқдоми мо минбаъд низ идома меёбад ва мо кӯшиш мекунем дӯстрӯякони дигар шаҳру минтақаҳоро ҳамин гуна ба сайру гашт, ба сайёҳат, ба ҳар гуна бозиҳои ҷолиб ба шаҳри Душанбе яъне биёрем ва ҳамроҳашон суҳбатҳои ҷолиб анҷом бидиҳем. Ин барнома бахшида ба таҷлили соли нави мелодии 2023 таҳия ва барои шумо пешниҳод гардид. То барномаи навбатӣ тансиҳат, хонаобод ва хушрӯзгор бошед. Хайр.